имрӯз чемпионати осиёи ба дучархаронӣ дар шоҳроҳ ки мизбониашро тоҷикистон бар дӯш дорад хотима меёбад. Пойгаи охирини мусобиқа ки таҳти унвони Tajikistan Challenge Masters and Amateurs сурат мегирад, миёни варзишгарони касбӣ ва ҳаваскорон дар масофаи 111 километр баргузор мешавад. ҳамкорамон Ҳабибулло Саидов ҳоло дар макони оғози пойга қарор дорад ва маълумоти бештар медиҳад. Ҳабибулло. бале, салом Парвина. Алон мо дар майдони дӯстии пойтахт қарор дорем ки як ҳафтаи охир ба шаҳраки душархасаворон табдил шудааст ва душанбеи азиз бошад, даҳаи охири моҳи март ба ҷое табдил гаштааст ки мизбони чанд мусобиқаи байналмилалӣ гаштааст. мо ҳоло дар майдони дӯстӣ қарор дорем ки чанд лаҳза пас пойгаи охирини чемпионати осиёи ба душархасаворӣ баргузор мешавад. барои гирифтани маълумоти бештар бо мо ҳамроҳ мешаванд котиби генералии Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон, директори чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ муҳтарам Исфандиёр Айюбов. муҳтарам Исфандиёр Айюбов, мехостем ки дар мавриди пойгаи охирон як-ду сухан бигӯед ва дар мавриди сатҳи баргузории чемпионат. имрӯз мо дар марҳилаи ниҳоии баргузории чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон душанбе 2022 қарор дорем. дар сабқати имрӯза ки сабқати ниҳоӣ мебошад, устодони варзиш яъне мастерс ва дӯстдорони варзиши велосипедронӣ иштирок мекунанд. дар сабқати имрӯза масир барои устодони варзиш 61 километр мебошад ва барои дӯстдорони варзиш ки дар ин сабқат дастаҳои қавӣ аз ҷумла дастаи Алшафар аз Аморати Муттаҳидаи Араб, Дубай Полис аз шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб, аз Тоҷикистон бошад тими Хуавей иштирок мекунанд, тими ширкати мобилии Тисел иштирок мекунад. яъне як зумра тимҳо дар сабқати дӯстдорон иштирок хоҳанд варзид. қобили зикр аст ки рӯзҳои охир, 6 рӯзи охир дар Тоҷикистон намояндагони зиёда аз 28 давлати қуръаи Осиё барои иштирок дар чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ ҳузур оварданд ва ишон дар шаҳри Душанбе пойтахти кишварамон тавонистанд чемпионати Осиёро бо тамоми шукӯҳу шаҳомати хосааш тамошо кунанд. дар рафти чемпионат варзишгарони давлати ҳамсояи мо Узбекистон ва давлати кишвари Қазоқистон дар ин 6 рӯз дар тамоми сабқатҳо тавонистанд медалҳои асосии чемпионатро ба даст биёранд. қобили зикр аст ки чемпионати охири Осиё оид ба велосипедронӣ соли 2019 дар ҷумҳурии ҳамсояи мо Узбекистон баргузор гардида буд ва ин чемпионат як гоми бузурге барои рушди варзиши велосипедронӣ дар кишвари Узбекистон гардид ва мо мутмаинем ва умедам аз он дорем ки ин чемпионате ки имрӯз мо дар шаҳри Душанбе баргузор карда истодаем метавонад як гоми устуворе барои рушди варзиши велосипедронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон гардад ва бо дастури пайвастаи варзишпарваронаи муҳтарам пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ ҷиҳати оммависозии тамоми намуди варзишҳо мо бо тими худ яъни Федератсияи велосипедронии ҷумҳурии Тоҷикистон барои оммависозии варзиши велосипедронӣ ва омода намудани иштирокчиён яъне варзишгарони ҳарфаӣ барои чемпионатҳои ояндаи Осиё ҳамаи кӯшишҳоро ба харҷ хоҳем дод. Ташаккури зиёд. Ташаккури зиёд муҳтарам Исфандиёр Айюбов. албатта чӣ тавре ки намояндагони Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон гуфтанд, варзишгарони навъи варзиши велосипедронии мо мебояд ки имрӯз ягон нишондоди хуберо нишон бидиҳанд. яъне чӣ тавре ки котиби генералии Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон гуфтанд, мо метавонем дар ин сабқатҳои рӯзи охир соҳиби ягон медал бишавем. Парвина. Ташаккури зиёд. барномаро идома медиҳем.